Ассалому алайкум, бародарони азиз, ако, хоҳару апо. Имрӯз як нави бо суръати интернетро зуд кардан ва интернетро хуб мекунад. Яъне, бародарои азиз, пешаи сар кардани видео ба шумо як гуфтаниам, ки аз ҳаматон хоҳиш мекунам, лайка биҷиқем, поделиться мо кунед, ҳатман фикрҳои худтонро бинависед. Барои фикрҳои шумо мода муҳим ай. Ва ногуфта намона, видеоро хуб бо диққат тамошо кунед. Медароем настройкая, поёни поён меравем. Чӣ хеле ки мебинем, бародарои азиз, общая настройка дидена, бародарои азиз, медароем общая настройка, поён сброс, поёна дидем, сброс, сброс да медароем, бародарои азиз. Якумашда сброс всех параметров наистагиай, дуюмаш сброс параметров сети, сеюмаш сброс парам спец возможностей, сброс данных. Болонгинашда, бародарон, медароем. Нигоҳ, чӣ гуфтагиай: это действие приведёт к сбросу всех настроек телефон, кроме перечисленных ниже: настройки безопасности, настройки язык, учётный запись, личные данные, настройки загруженных приложений. Безопасность, яъне ки қулф пулф мондагӣ, язык, яъне ки забоне, ки дар клавиатура ҳаст, ва ҳарфҳое, ки ина мисол ҳозир ман мехонам, ё учётный запись, яъне ки аккаунт, личные данных, аккаунт Фейсбук, дигар сайтҳо, настройки загруженных приложений, программаҳое, ки дар телефон сохранить кардагиянд, мисол установка кардагиянд. Дуюмашда медароем, бародарои азиз: это приведёт к сбросу всех параметров сети, включая следующий: Wi-Fi, мобильные данные, Bluetooth. Ҳамин ба бародаро гуфтагие, ки сброс, яъне ки удалить мекунад чизҳое, ки Wi-Fi, шахсҳое, ки дар Wi-Fi шумо даромадем ё шумо дар ваё даромадем, ваёра номошона, мобильные данных, яъне ки связи интернетро хуб мекунад, ҳамаро очистить, яъне ки тоза мекунад, Bluetooth, шахсҳое, ки дар даромадем, дар ваё передача кардем, ваёрам тоза мекунад. Барои ҳамин сброс настройка меҷиқем, як борига сброс настройка меҷиқем, мебинем, ки ба шумо сообщение меояд: объём трафик, чанд қа интернет шумо расход кардед, мебарояд. Чӣ хеле ки мебинед, 56 гиг. Бароям, бародарои азиз, видеода ҳатман лайк монед ва рафтем.